Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансир, айни 64. Роста ки мебинем дӯстон, чордома аз павароти аэропорт калсавои сеюм баз мешавад дӯстон, роҳи ваҳдатрог. Хонаи фурӯшӣ дӯстон, ана ҳамин биное ки мебинем, мағозаи арзон, пушти ана ҳамин бинода хонаи фурӯшӣ ҷойгир аст. Бинои 6 ошона, хона дар якум ошона қарор дорад. 61 квадрат, якум ошона кирпични дом аст дӯстон. ҳозир рафта ҳоли маълумоти хонаро нишон медиҳем, гап мезанем, чизеро ки нафаҳмидем номерои соҳибмулка мемонем дӯстон. Хоб дӯстони азиз, ана пишти ана ҳамин биное ки арзон гуфтем, мағозаи арзон, роста ки медароем дӯстон, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин бино 6 ошона аст дӯстон. Падез аз он тараф якум падез аст дӯстон. ҳозир аз пеш рафта ба навор мегирем. Дар пеши бино мебинем як боғча аст дӯстон, тирезаҳояш аз сари роҳ. ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. ана ҳамин тирезаҳое ки светаш гирон аст дӯстон, падеш. инҷо ду тои дига дарбича дорад дӯстон, анҷомхона аст. ҳозир даромада аз пеш ба навор мегирем. якум ошона хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. хоб чуноне ки дидестем дӯстон, дарҳо ҳаст, ремонташ сафед кардагиам. инҷо бошад як хона 21 метри квадрати аст дӯстон. як зали калон, тирезаҳаш аз тарафи берун буд. монтаж ҳам кардагиам дӯстон. як хонаи дигар дӯстон, дар инҷо як балкон, сади кухня мешавад. дар инҷо кухня дар балкон кардагиам, як хонаи калон дар инҷо. хонаҳо абой мезанем дӯстон, тамом сантехника ҳамаш кардагиам. дар инҷо бошад як ҳоҷатхона, хони кафе, термикс. дари дигараш ванна, полни кафе аст. хоб як бор дигар мефаҳмонем дӯстон, аз дари главни медароем. якум хона аз тарафи дасти чап, дуюм хона роста ки дар балкон кухня ҷойгир аст дӯстон, ҳоҷатхона ва ҳаммом. ана ҳамин холи калон аст дӯстон. хоб дӯстони азиз, як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи айни 64 б, бино 6 ошона, бинои кирпични аст дӯстон. хона дар якум ошона қарор дорад. ду дар хона, квадрат 61. нархи ин хона дӯстон 515 000 сомон муомила дорад дӯстон. чуноне ки мебинед, абой мезанем, тамом мақсад ҳамаш кардагиам. даро ҳама сантехникиам корош кардагиам, свет ҳаст, обо ҳамаш қоидави аст дӯстон. 515 000 сомон боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 201 36 36 23. як номери дигар дӯстон WhatsApp аст 201 36 36 83.
дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед, маълумоти пурраро соҳиб мулк медиҳад. ватсапам дорад дӯстон. дар канали мо обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон, дар комментария хонаро баргузорӣ менамоем. хонаи фурӯшӣ дошта бошем дӯстон, дар номерҳои поёнгӣ барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.